мамнӯгоҳи Саяна Шушинскии Русия видеои нодири бозии бачаҳои бабри барфиро нашр кард. Дар видео дида мешавад, ки ду бабрча дар домани кӯҳҳо бо якдигар ва бо модарашон бозӣ мекунанд, ҷасту хез доранд ва якдигарро мехоянду хорумол мекунанд. дар ин мамнӯгоҳ ҳамагӣ як сар бабри барфӣ бо лақаби ихтияндар боқӣ монда буд ва соли 2018 дар чорчӯби барномаи барқарор кардани ин нави ҳайвони дар ҳоли нобуд як ҷуфт бабри барфӣ аз Тоҷикистон ба ин ҷо овардаанд. Бабри наринаро дар поёни декабри соли 2018 ва бабри модинаро моҳи марти соли 2019 ба ҷангал сар доданд. комёбии барнома аз он вобаста буд, ки оё бабрҳо дар Саяна Шушинский насли нав ба дунё меоранд ё на. соли 2020 бабри модина дугоник таваллуд кард, вале рӯшан нест, ки аз бабри наринаи ҳамроҳаш аз Тоҷикистон овардашуда ва ё аз ихтияндар. кормандони мамнӯгоҳ, ки ҳаракати ҳайвонотро тавассути шабакаи дастгоҳи аксбардориву наворгирӣ назорат мекунанд, мушоҳида карданд, ки ихтияндар ба минтақаи марказии маҳаллаи сукунаташ бабри модинаро роҳ додааст, вале бабри нарина аз Тоҷикистон овардашударо ҳамчун рақиби худ ба қисми ҷанубии мамнӯгоҳ танг кардааст. кормандони мамнӯгоҳ видеои бозикунии бачаҳои бабрро як сабти нодир мешуморанд. бабри барфӣ як нави ҳайвони канораҷӯст ва аз ин рӯ навори дар шароити табиии зисташон бо якдигар ва бо модарашон бозӣ кардани бабрчаҳо ба сари худ видеои хеле нодир аст, гуфтаанд дар мамнӯгоҳи Саяна Шушинский. то поёни соли 2019 дар Русия ҳамагӣ 65 сар бабри барфӣ боқӣ монда. саршумори ин нави ҳайвон дар саросари дунё бештар аз 3000 сар гуфта мешавад. шумораи дақиқи бабрҳои барфӣ муайян кардан мушкил аст, чунки онҳо дар минтақаҳои касногузари кӯҳистон ба сар мебаранд. ин як навъи хеле каме омӯхташудаи ҳайвонот аз синфи гурбашаклҳои бузург мебошад.